бахтиёр шоев дар дармонгоҳи шоҳёр ба табобати сутунмӯра машғул аст. аслан усули табобати ӯ бо роҳи маҳз сурат мегирад. тибқи гуфтаҳояш сол то сол беморони сутунмӯра зиёд шудаанд ки сабаби асосии он истеъмоли зиёди хӯрокиҳои синтетикӣ мебошад. кай ки ғизои химиёиро бисёр истеъмол мекунем, сутунмӯра беҷон мешавад. дар як сател ҳуч кардан, як бел задан, як кори камтар вазбин кардан сутунмӯра нуқс пайдо мекунад, яъне мешинад. каме камтар шишт сутунмӯра, яъне протрузия образоват мешавад. протрузия он қадар хатарнок нест. ҳангоме ки инсон беаҳамиятӣ мекунад, ба касали худ, бемории худ аҳамият намедиҳад, диск шиштан мегирад, дар ҳамин камтар бисёртар ки шишт нуқс пайдо мешавад. сутунмӯра камтар меҷағад. ҳангоме ки камтар ки ҷағид, маводи даруни ҳарумағз ба берун баромада торҳои асабро ки зер кард, ин аллакай грижа диск мешавад. бар ҳар як мӯрад торҳои асаб ҳаст. ҳар як торҳои асаб ба организми инсон вобастагӣ дорад. ҳангоме ки грижа тори асабро зер мекунад, кадом узви инсон ки аз ҳамин тори асаб ғизо мехӯрад, яъне қувват мегирад, ҳамун орган бемор мешавад. яъне агар тори ҷигарро ҷуқад ҷигар, тори гурдаро ҷуқад гурда, тори мисол асаб торҳои почаро ҷуқад, дарҳо ба пойҳо мераванд, коси пойҳо меравад, соқи пойҳо дард ва ҳамчун монанди ток задан пайдо мешавад, сӯзиш ва дарди бисёр пайдо мешавад. роҳи асам асосӣ пешгирии беморӣ аст. ҳангоме ки инсон бемор аст, ҳатман бояд дар турник ё бурус машқ кунад. дар ҳолатҳои аввали беморӣ мутобиқи гуфтаҳои бахтиёршоев, яъне дар ҳолати каме пастшавии диски сутунмӯра иҷрои ин амалҳо имкон дорад, аммо дар ҳолати аз меъёр гузаштан иҷрои чунин амалҳо хатар дорад. он вақте ки сутунмӯра нуқс пайдо мекунад, мекафад, яъне шумо ки турник мекунед, сутунмӯраро мекашад. ҳангоми кашид ҳамун сурохиро метавонад кушодтар кунад. сурохи кушодтар ки шуд, грижа калонтар мешавад. баръакс бар инсон зарар мешавад. барои ҳамин ки мо бояд пешгирӣ кунем грижа дискро, ҳатман ҳар як инсон бояд турник кашад, ҳатман ҳар як инсон назди духтури худ рафта, ҳатман витиженӣ барои пешгирӣ кардан мумкин аст. ин пешгирӣ мешавад. ё ки инсоне ки нав протрузия пайдо шудагӣ, нав ваям бояд ҳатман витижение турник кунад ки ай грижа дур шавад. яъне ки ҳангоме ки грижа ки шуд, сутунмӯра ки нуқс пайдо кард, аллакай кардани витижение ё ки турник дер шуд. ҳамаи он нафароне ки дар ин дармонгоҳ ба табобат машғуланд, шогирдони бахтиёр шоев мебошанд. ҳозир бемориҳо бисёртар муроҷиат мекардаги ай ҳамин меъдаву ай гурда. баъд ҳозир як касали ҳамин ҷавонои худмон пайдо шудаги простатит, ҳамон хунагирӣ ҳамин бисёртарай. имрӯз бештар ба ин ҷо нафароне меоянд ки бемориҳои узвҳои дарунӣ доранд. сокини шаҳри душанбе бобоёр қаспалаев гирифтори бемории меъдаву талха мебошад. муддатест ки дар ин ҷо машғули табобат аст. фавози ҳессиёт мо нағз охе даҳан талх намешавад, ҳалкини нағз чизое ки сахт пеш мехӯрдем, ҳалкини бисёр мушкил буд. ҳалшавӣ нағз шудастанд. раҷабалӣ зиёев мутааққид бар он аст ки табобати узвҳои дарунии инсон бо роҳи маҳз имконпазир аст, танҳо агар маҳзгар кори хешро хуб донад. маҳзгар ҳастем, узвҳои даруни инсонро ки он шикоят мекунанд аз дардҳош аз қабили меъдаву шишу гурдаву хишак, аз инҳо шикоят мекунанд. мо инҳоро ба воситаи маҳз табобат мекунем. вақте ки маҳз мекунем, гардиши хун хуб мешавад, ҳаракати хун хубтар мешавад ва табобат нишондод медиҳад дар он бемор. сокини шаҳри душанбе абдуқодир бобоев 8 сол боз аз бемории меъдаву рӯда азият мекашад. мегӯяд ки бо оғоз кардани табобат дар ин дармонгоҳ хешро то ҷои беҳтар эҳсос мекунад. ҳолате ки дар назди ино табобат гирифтам, бародар Раҷабалӣ, худро хело бардаму нағз ҳис мекунам аз рӯзи омадагим. пеш ман худамро хело вазбин ҳис мекардам, бисёр асабам ноором буд.
аз рӯзе ки амҷо омадам амҷо табобат гирифтам худро хело сабук ҳис мекунам. Хело дигаргунӣ ҳаст да. хуб гуфтанд ки бани одам аъзои якдигаранд. модом ки чунин аст, Раҷабалӣ Зиёев бар он андеша аст ки бо воситаи маҳз табобати узвҳои дарунӣ имкон дорад, хоҳ рӯда бошаду хоҳ меъда. бар меъда вақте мо сару кор мекунем, ҳаракати хун дар ин ҷанба нағз мешавад ва ин нуқтаро мо фишор медем, махсус як нуқтаи, яъне ки методи худамонро истифода мекунем ва ҳаракати хун нағз мешавад ва дард аз ин ҷо иншоаллоҳ гум мешавад. Вақте як узви инсон дард кунад, дигар узвашро низ зарарашро ворид мекунад. баъд ғадуди зери меъда аст ки ина мисол қисмати аз ин дар аз гардан каме поёнтар ҷои мушаки обхӯракда вуҷуд дорад. вақти унҷо ҳам мисол дарманд шавад, вақти унҷо ҳам мисол ҳаракати хун дар он ҷо гум шавад ва мо массаж мекунем ба тариқи маҳз инҷо хуб мешавад ва ҳаракати хун хубтар мешавад ва дард гум мешавад. тибқи ақидаи табибони марказ, бо ин усул табобати узвҳои мураккаби дарунӣ имкон дорад, аз ҷумла ҷигар низ. гуфта метавонем ки дардҳои ҷигар, гурда, ғадуди простата инҳоро бо воситаи маҳз табобат кунем. ин нуқтаҳое ки мо мебинем, ин нуқтаҳо ҷойҳое ҳастанд ки мо метавонем онҳоро маҳз кунем, ин нуқтаҳоро ва касалӣ соз шавад, ё варами ҷигар ё ҷигардард. ҷойҳое ки мебинем гурда, яъне гирем гурдаро, гурда бисёр вақт одам дар мо касалиҳои гурда ҳам бисёр аст. мо метавонем ин намуди касалҳоро бо усули маҳз табобат кунем. ҳозир бигирем дар замони ҳозираи мо дарди талха, яъне бисёр аст ки одамҳоро даҳанашон талх мешавад, кислот ностош бисёр аст ва одамҳо даҳанашон талх мешавад. мо метавонем ин нуқтаҳое ки мебинед, ин нуқтаро мо маҳз мекунем. вақте ки маҳз медиҳем гардиши хун ки зиёд мешавад, талхшавии даҳан, кислотности талха як хел мешавад. пӯшида нест ки имрӯзҳо зумрае аз ҷавонон аз бемории хунукии хичак ё простатит азият мекашанд. гирифторони ин дард ба ин ҷо зиёд меоянд. вақти хичак дарманд мешавад, мисол ишора инҷо ишороте ҳастае ки матка вақте ки хунук мегирад ва ҳамун ҳуҷайраро қабул намекунад ва бинобар ҳамун мисол ҳомилагиро наметавонад, ҳомила намешавад. бинобар ҳамун вақте мо хичакро мисол чуноне ки инҷо нуқтаҳош ҳаст, вақте мо инро маҳз кардем, ҳаракати хун дар ин ҷанба, дар ин ҷиҳат дар хичак хуб мешавад ва метавонад ки мисол табобат шавад ва солим шавад. ва мегзарем бар қисми мардҳо ки имрӯз азият мекашанд. ҷавонҳо дар ҷиҳати хунукии хичак, яъне простатит, ин қисмата мисол вақте мо мушакҳои ин қисматро вақте мо молиш медиҳем, маҳз мекунем, ҳаракати хун дар ин ҷо хуб мешавад ва солимии он ҷавон таъмин мешавад. барои чӣ мо ин қадар сари ҳар як нуқта ма гуфта истодаам ки ҳаракати хун нағз мешавад? ба хотири ин ки мо инро фаромӯш накунем ки фаъолияти мо бар масаҷ ҳаст, бар маҳз ҳаст. яъне ҳама нуқтаҳо ки мо, ҳама узвҳое ки мо онро табобат мекунем бар маҳз, бар нуқтаҳои махсусе аст ки мо он нуқтаҳоро маҳз мекунем ва табобат мекунем ва он бемор ва он фард ва он ҷавон ё ки зан иншоаллоҳ нағз мешавад, хуб мешавад. натиҷаи кори маҳзгар танҳо ба ӯ вобаста нест. ӯ қабл аз табобат ҳатман бо табибони бемории асаб бояд дар маслиҳат бошад. ҳар як духтуре ки бо узвҳои дарунӣ табобат мекунанд, ҳатман бояд маслиҳати духтури асабро гиранд. баъд аз маслиҳатҳои духтурҳои асаб ё ки терапевт маълум мешавад ки касал ба кадом касал гирифтор ҳаст, бо ин касал чӣ намуд кор кардан ва бо кадом маҳзи табобатӣ бо ин касал кор кардан дар кор. диловар шоев дар отоқи маҳзгарии хеш машғули табобат аст. ӯ сокини 68 солаи шаҳри Душанбе Кӯчибой Шукурзодаро ки аллакай чанд рӯз аст ки ба ин ҷо меояд, табобат дорад. Кӯчибой Шукурзодаро дарди фишорбаландӣ ва рахкашии миёну пой азият медиҳад. мо дар ин маркази табобатии Шоҳёр метавонем яъне касалиҳои меъда, рӯда, ҷигар, талха, рӯдаи 12 ангушта ва хичакро табобат кунем. ба воситаи маҳз табобат мекунем ва доруҳое ки дар кор мешавад, мо гиёҳпизишк дорем. ба гиёҳпизишк мегӯем ин намуди доруҳоро бо ин кас дода ва касали
خدا خواهد نفع می شود. در مرکز طبابتی شاهیار طبابت نه تنها با راه محض بلکه طریق گیاه درمانی هم به راه مانده شده است. حبیب الله کمروف گیاه پزشک است و داروها را از گل و گیاه‌های طبیعی خودش تیار می‌کند. طبابتشوی یکم وابستگی با هم بیمار خودش است. اولین طبابت یکم بیمار خودش باید پرهیز بکند. همین یکم از خوراک می شود، از پرخوری می شود، پرخوروی می شود. بیمارای بسیارتر خیلی و زبان روسی اژیرنی میگن، اینو از جنبش کم، خوردن یا جا شیشتن، کم حرکتی از همون پیدا می شود. بیمار همون آدم که اگر پرخور شد، کم حرکت شد، فربه کشید، جگر هم کسل می شود، معده‌ش هم ویران می شود، غدود زیر معده در کارش سست می شود. از روی همین می شود. جورابک نازیموف از ناحیه حصار اساساً به درمانگاه برای طبابت گریژ آمده است. اما چون از طبیبان فهمید که طبابت معده با راه محض امکان دارد، از پی درمان معده شد. همه یگون اوقات هم خوردم، اگر مثال دیگه در همه تو بگیرم مثال یگون چی مثال نمیگذشته، من 6 روز مثال همه مثال همه مساج گرفته شدم، همه دودگی و همه را استفاده میبرم. خدا رو شکر که مثال اینا حاضر مثال اشتیا اومدگی. بیماری های عضوهای درونی انسان همش برای محض که امروز ما فعالیت کرده استودیم در همین جامعه در همین جهت شفا میابند. خصوصا این دردی که امروز جوان ها اذیت میکشند از این درد، یعنی که پراستاتیت، خنکی خیچک، بله به سبب مالش و مساج طبابت میشود. طبابت زنها را در مرکز شریفه شویوه به عهده دارد. تاجینیسا سعدلایوه که با گفت خودش یک چند بیماری دارد، در نزد او طبابت میگیرد. 10 سال باز من طبابت میکردم. همین آخرین بار همینجا آمدگیم خیلی من بهبودی حس کرده بودم. از حساب استون مهره اذیت میکشیدم، از حساب نمک عذاب میکشیدم، از حساب معده عذاب میکشیدم، از حساب جگر عذاب میکشیدم. دردهای بسیار کهنه داشتم من که در همینجا با حساب مغز، با حساب مغز سر، مغز معده، مغز استون مهره خیلی شفا یافتگی هستم. گلناره یلداشوه سالهای زیاد از درد تلخه و جگر رنج دیده آستانه چندین درمانگاه ها را گذشته با امید شفایابی به مرکز شاهیار آمده است. دهانم تلخ می شد، از دهانم آب می رفت. رفته از معاینه تشخیصی دیاگنوستیکی گذاشتن، گفتن که سنگ داری. طبابت کردم در دکترخانه ها، بهبودی نشد. مدتی 1 سال باز درد کرد و به اینجا اومده مدت 1 هفته این جانب طبابت گرفته ایستادم، خیلی بهبودی هست با واسطه مغز. مرکز طبابتی شاهیار از سال 2012 عمل میکند. در اول آنها اساساً بیماری های ستون مهره را طبابت میکردند. بختیار شایف تا این دم شاگردان زیادی را تربیت نموده است که نه تنها در مرکز بلکه در گوشه های گوناگون تاجیکستان و بیرون از آن مشغول طبابتند. در دوام همین 4 سال زیاده از 7 نفر شاگرد تیار کردگیم که حاضر کار کرده استودند. انا زیاده از 30 نفر زیاد شاگرد تیار کرده استودیم که در دانشگاه‌های طبی خونده استودند. زیاده از 120 نفر زیاد شاگرد تیار کرده استودیم که مکتب بچگان هستند که در حقیقت میخواهند در آینده دکتر شوند و در سایه طب کار کنند. و هر یک این مکتب بچگان که کم بیزاد با هستند اونها رو دستگیری کرده استودیم تا حتی کتاب و قلم اونها رو خریده داده استودیم که آنها خوانند و آینده در کشورمون دکتری بهترین دکتری پیشقدم شوند. زیاده از 30 نفر زیاد دیگر در مملکت روسیه شاگردها تیار کرده استودیم که آنها هم در ساحه طب کار کرده استودند و اکثر آنها بهتر حاضر با کارهای انکولوژی دست داده استودند، با کارهای عضوهای درونی. سالمی جسم انسان وابسته به روانی اوست. از این رو باید انسان روانی خویش را مثل تیژ آنچنان مستحکم سازد که نه هر باد و باران جاری بشویدش. یعنی صحتی شخص قبل از همه در دست اوست. طبیبان تنها واسطه‌اند. کارمندان مرکز طبابتی شاهیار صحتی کامل شما را خواهانند.